Подожди, так, подожди, Бахридин, это скорость, то есть руль. Руль. Подожди, а скорость где? Скорость надо, скорость пока надо. Ему, наверное, тяжело. 65 килограмм. Мамочка, стой! Бахридин! Так, ана, ин тараф кутал нест уже. Метавонем ки хара сувор шуда равид, да? Кутал аш чӣ бу? Кутал, хурджин, что за слова новые в моем лексиконе? Это что, для чего это? Столько мне в руки. Подождите, не все сразу. Куда? Ой, только не беги! В порядке? Все в сборе, ребята, да, уже? Бахридина ждем? А я смотрю, все в сборе уже. Можно я то позвоню? Салам алейкум. Здравствуйте, очень приятно. Спасибо, очень приятно. Я гурзанг занем, ду борзанг занем, да? Сейчас. Как настроение? Все в порядке? Ну, Бахридин дает. Время уже. Микрофон Бахридин Джон, здравствуйте. Ассалому алейкум. Шумо. Все в порядке. Спасибо большое, Бахридин. Вчера целый день вы мне звонили, ночью звонили. Я уже на месте, ребята на месте, команда, ждем только вас. Все, ждем вас, мой дорогой. Может, мой интизор. Маляш. Он говорит, скоро будет. О, Бахридин, привет! Парвинаджон, рада видеть, какие люди, 100 лет, 101. Последний раз мы виделись в Баку, по-моему, да? Точно. Ничего страшного. Чхешмо, Парвинаджон. Спасибо, Бахридин. Ташакури зиёд. Рахмат, все прекрасно. Все нормально? Спасибо. Очаджон нас? Худо ба шукр, спасибо. Саломат бошед. Ман бисёр аз дидортон шодам, Парвинаджон. Спасибо огромное. Воқеан хеле шуд надида будем, не? Хела, последний раз мы в Баку с вами виделись. Бале, дар Баку дида будем. Ма камтар дер кардам, бахшиш. Ничего страшного. Бачо, хушрӯ қабул кардам? Конечно, конечно, спасибо. Оби хунук нушокӣ. Спасибо. За работу, ну, за работу, главное, интересно. Саломат бошед, саломат бошед. Я вот смотрела передачи, то, что там вы делаете, как бы, да, немножко вот у меня немножко такой мандраж, и я переживаю. Ребята, кстати, не рассказали, что меня ждет. Бале, мо нагуфтем ки Парвина кадом корҳоро, кадом шартҳоро иҷро мекунад, чунки мехоҳем як сюрпризи хеле зебое барош карда бошем ва мо аз Парвина хоҳиш мекунем ки дар барномаи Universal Lady лоақал чӣ қадаре ки метавонад бо забони шевову зебои тоҷикӣ ҳарф бизанад. Кӯшиш мекунам, албатта. Дар соли 2021 аввалин иштирокчии мо Парвина Шукруллаева, яке аз бонувони воқеанам пешсаф, ба нозу таноз, бонуи ҳама тарафа. Ман омодаям. Ман розӣ ва омода. Хеле хуб. Ман воқеанам хеле хуш мешавам вақте ки шумо бо забони тоҷикӣ ҳарф мезанед. Хеле як лаҳни зебо доред. Ташаккур, Баҳриддинҷон. Дӯстони иззатманд, барномаи навбатии бонуи ҳама тарафа баъд аз 7 моҳи хомӯшӣ бо иштироки Парвинаҷон манзури шумо мегардад. Бовар дорем ки ин барнома яке аз ҷолибтарин барномаҳо мешавад бо иштироки Парвина. Мо аз Душанбе ҳамеша сабзу ҳамеша баҳор меравем ба сӯи яке аз деҳаҳои зебои кишвар. Парвинаҷон, бори дигар хуш омадед ба барномаи Universal Lady. Мо воқеан ҳам гурӯҳи эҷодӣ ва ман мутмаин ҳастам, ки тамоми тамошобинон ва ҳаводорони ин лоиҳа аз дидори шумо хеле шоданд. Ташаккури зиёд, Бахриддин. Спасибо огромное вам, барои ки даъват кардед. Ташаккури зиёд за приглашение. Мне тоже очень приятно. Саломат бошед. Парвинаҷон, амин корҳои қишлоқ ягон бор кардагӣ ҳастед умуман дар ҳаёт? В кишлаке, безусловно, я была. Тоҷики. Дар қишлоқ будам, албатта. Хешу табор ҳастам, ки дар Колхозобод, ҳамун тарафо зиндагӣ мекунанд. Лекин ҳамин кори қишлоқ, шумо чӣ ба назар доред? Кори қишлоқ? Умуман ҳамин кори қишлоқ кадом кораш барои шумо ҷолиб аст, интересно аст, мехоҳед, ки якум ҳозир ҳамонро анҷом бидиҳед? Рости гап, ҳамаи, ба фикрам, когда это якум бор ҳамин корро мекунӣ, агар ин ҷолиб, ин интересно аст, правильно? Вот мне это интересно, но камтарак волнительно. Камтар ҳаяҷон доред, да? Бале, да. Акнун мо мебинем, ки ин духтари баннозу таннозу шаҳрӣ чӣ гуна метавонад, ки аз ӯҳдаи корҳои деҳа бибарояд. Лекин ман аз оне ки хеле ҷуръаташ баланд аст, бовар дорам, ки аз ӯҳдаи корҳо мебарояд. Насиб, насиб. Ба ҷону дил нагуфтед ку? Бо ҷону дил. Сейчас как бы мне этот ҷону дил, я не знаю, как бы дорого не обошлось мне. Ну, будем надеяться, да, Бахридин. Спасибо, честно. Мне очень приятно, мне очень интересно, любопытно. Я потом просмотрела некоторые ваши предыдущие передачи. Очень мне интересно попробовать самой вот в роли, как я буду, как я себя поведу в той или иной ситуации. Парвинаҷон, имрӯз шумо чӣ хел аст ҳаёти шахсиятон, зиндагии шахсиятон? Мумкин аст аз савол тиҳем? Шумо ба мумкин, Бахридинҷон. Мо ба мумкин боша, баъд ин ҳама тамошобинои 1 миллионам ба ём медонанд, ҳеҷ гап не, да? Ничего страшного. Обычно говорят, личная жизнь на то и личная, чтобы оставалась личной, да? Шумо оиладор ҳастед? Медонам, ки албатта издивоҷ доштед, дуто фарзанд доред, Табризҷон ва Табриз, Амили. Амили, бисёр номои зебо. Да. Слава Аллаху, на сегодняшний день, да, у меня двое детей. Табриз, Амили. Есть стимул, есть смысл жизни, ради Бале, того маънии жить. зиндагӣ ҳамин аст, бале. Безусловно, конечно. Бале. В плане личном могу сказать открыто, откровенно, что мое сердце открыто, свободно. Қалби зебои шумо, мақсад, ки дар кафи дастони ҳеҷ марде нест ҳозираш, бале? Нет, абсолютно. Озод аст. Такая независимая, независимая, свободная женщина. Восточная. Аҳа. Парвинаҷон, марҳамат. Ин саг надошта бошад? Аз саг наметарсем? Наметарсам. Бо шумо аз ягон чи наметарсам, Баҳриддинҷон. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, ассалом. Назин холаҷон, хубем, созем? Ассалом. Холаҷон, ман Баҳриддини Сабур, ин нафар ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Парвина Шукруллоева. Иҷозатай ба хонадони шумо бепурсиш дарвозаро вай кардем, даромадем. Иҷозатай? Хубе? Коротон саломат бошед. Ташаккур барои ин қадар барои қабул кардан. Меҳмондорӣ, да. Ташаккур. Меҳмондӯстӣ. Холаҷон, мо як барнома дорем, Universal Lady ном дорад. Бонуи ҳаматарафа. Духтарои шаҳра ба деҳа меорем, корҳои деҳаро анҷом метаҳанд. Як рӯзи духтари шаҳр дар деҳа мешавад ва ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Парвинаҷон имрӯз меҳмони ҳавлии шумо аст, меҳмони хонадони шумо аст. Ташаккур. Корҳое ки дар ҳамин деҳа шуморо имрӯза ёрдам мекунад. Агар шумо иҷозат диҳед, Парвинаҷон дар хонаи шумо ҳамон либосҳои кории худро иваз карда ба шумо ёрдам кунад. Ташаккур. За дело? Марҳамат, Парвинаҷон. Пойдёт, да? Ана ҳамин дари зебо. Ну, ребята, пока. Бисёр зебо, беҳад зебо, хеле зебида. Бед, марҳамат. Чӣ хел? Маъқул шуд либосо? Маъқул шуд, а? Бисёр хушрӯ, хеле зебо. Холам аллакай дар танур нон пухтагӣ, фақат нонҳоро кандан дар кор, дар бахши аввал. Баъд бахши дуюма шурӯъ мекунем. Окей? Марҳамат. Ин аз ҳама шарти осонтарини барнома аст. Правда? Аз ҳама шарти осон. Ҳозир мо пухтанша нагуфтем, фақат кандани дута нон аст. Бахриддин, хорошее начало. Хуб, қариб шуд? Я не хочу вам лепешку испортить. Не, не, набояд нонро вайрон кунӣ. Парвинаҷон, шумо аз шарти аввал аллакай ман асабӣ карсодед. Прости, Бахриддинҷон. Бахшиши калон, тоқат, сабр. Так. Зани деҳо дар ин 5 дақиқае ки ту як нона канди, оли ними деҳаро ба нон таъмин карда буд. Ана ана шуд. Так, может, руками? Нона исриф накунӣ, Парвинаҷон. Нет, нет, я стараюсь. Ура! Ура! Ребята, аплодисменты. Какой красивый нон, горяченький. Так приятно. Хуш, офарин. Дуюмаш. Второй тоже? Ага. Камтар об мешапанд дар болои вай, медонӣ? Да? Да. Вот это? Ага. Камтарак. Ана, офарин, офарин. Так дуюмашро мегирем. Та еще пани. Тут еще третья? Угу. Ого. Ой, ребята. Хош. Ой, ой, ой. Танура вай, ту танура вайрон кардӣ. Вы простите. Як танур қарздор мешӣ. Так говори. Сразу духовку легче. В тандуре вкуснее лепешки, да? Иҷида, албатта, нон таъмаш дигар аст, бамаза аст. 18 круг гири танур тамом мехӯри, баъд мехӯри. Здесь такие пары, Бахриддинҷон. Гарм аст? Гармӣ зади серуда? Да еще как. Қариб? Я стараюсь. Бахриддин, я стараюсь. Як нон накандан, Парвинаҷон, наход ту ҳамин қадар азоб кашӣ. Кани? Кани, кани? Бахриддин, попробуй. Сам. Неудобно просто сейчас можно дислокацию. Ҳа, тоб хӯрдан бигирди танурам мехоҳам. Парвинаҷон, ин аз ҳама шарти осонтарин аст. Не пугайте меня, Бахридин, пожалуйста. Все, сейчас просто отлепила. Сейчас. Ой, мамочка. Может быть, сейчас. Ура! Ой, Бахридинчик. Вторая. Побрызгать? Ага. Хоб, Парвинаҷон, ин бахши якум буд. Бахши якум аз ҳама бахши осонтарин аст. Акнун ман бахшҳои дигарро намедонам, ту чӣ хел тамом мекунӣ, лекин ба ҳар ҳол ба ту барор мехоҳам. Ташаккур. Бо давр задани 18 круг гирди танур ду нонро хушбахтона гирифт. Муваффақият мехоҳем. Бахши аввал буд, мегузарем ба бахши дуюм. Бета, чойи дӯстдоштаи ман. Бета чой, маззаи рӯҳбаландии шумо. Барномаи бонуи ҳаматарафа бо иштироки Парвина, духтари баннозу танози Душанбе шаҳр дар деҳаи Навобод аст. Ва бори дигар хуш омадед, хаста набошед. Мегӯем, ки ба канали мо подписаться кунед ва лайку комментро фаромӯш накунед ба хотири Парвинаи нозанин. Бахши дуюми барнома шурӯъ мешавад аз як бахши хеле ҷолиб. Дар кулли лоиҳаи бонуи ҳаматарафа ин бахш бори аввал аст ва махсус барои Парвина иҷро мешавад. Пешниҳод чунин аст, ки аробаро гирифта аз он ҷо меравӣ, хокистар мегирӣ, дар он ҷо ҷӯйборҳои помидор аст, онҳоро бояд ба ин маҳсулот таъмин кунӣ. Одобрение. Аҳа, фаҳмо? Фаҳмо. Рафтем. Хоб, ранге ки ин корро чанд бор анҷом додагӣ? Якум бор аст? Чӣ якум бор ин қадар? Аҳа, хуш. Акун бор мекунем. Кане? Офарин. Офарин, офарин, Парвинаҷон. Як тайга бас. Аҳа, ана ку ина дар болои ин мемонем. Биё, манам ваяте ба ҳамон дар ҷӯйборҳо мекунем. Мана ин хел. Ана акнун меравем. На ғалтонӣ бо ки соҳибхона ҷанг мекунад, медонӣ? Здесь кочки такие, Бахридин. Ой. Аҳа. Чапа накунем. Хуш. Офарин, офарин. Ҳа, о, ту метавонӣ. У нас в Мухире есть такой лозунг. Хуш. Хэштег мо метонем. Мо метонем. Бале. А, значит, ту метонӣ. Шиори шумо ҳамин аст, да? Бале, шиори. Мо метавонем. Мо метонем. Офарин, офарин. Ман интизор набудам. Ту вообще зур. Парвина молодец. Ёрдам, дакор? Молодец. Хуш. Биё. Парвина, ман гап надорам. О. Хоб, ана ки медонӣ чӣ кунӣ, а? Аҳа. Аз инҷа ҳамин хокистарро гирифта инҷа мепошӣ. Ҳама бехои ноба вай мекунӣ. О, бахай бо ягон рӯз дига, баъд ягон ҳафта беруни барнома баъд омада об медиҳӣ. Офарин, Парвинаҷон, офарин. Монда шудед? Баҳотон 5 озираша. Бихоҳ ана минода, ана ҳаминҷо сар кун. Бисёр наст. Баҳриддинҷон, бо чия шапам? Бо кадом сабзавота? Як сурат гирем, фотосессия буро пеши кака. Дӯстони иззатманд, бахши дуюмам бо сарбаландӣ ба анҷом расид. Дар бахши дуюмам хеле маҳорати хуб нишон дод Парвина бону ва мегӯям баҳоят 5 плюс қати классову лайкош, комментариёша тамошобинон мекунанд. Ва ташаккур. Инҷо камтар вай шудааст, ябор нишон иҷа нигоҳ кунед, вай шудааст. Ҳама чиркин. Работаем, Баҳриддинҷон, работаем. Заҳмат, заҳмат, Конечно. меҳнат бе намешавад. Бахши дуюм ба анҷом расид, мегузарем ба бахши сеюм. Так, мерем. Бидем мухлисоро, дидем. А, да, мои золотые, да. Бета, чойи дӯстдоштаи ман. Бета чой, маззаи рӯҳбаландии шумо. Вазн ту чанд ка? 65, что ли? 65 килоро мебардоред? Бечора, мне его жалко. Дӯстони азиз, бахши сеюми барномаи бонуи пурҳунар бо иштироки Парвина Шукруллаева оғоз мешавад. Дар ин бахш бозам толеи Парвина омад кард, баландӣ кард, чунки хара бинед, майда як харча, ки намедонам, ки вазни Парвинаро мебардошта бошад ё не. Ба ҳар ҳол, бахши сеюм аз ин аст, ки меравем, аз адир алаф гирифта меоем ва дар ин ҷо чанд чорвое, ки дар ин ҷо ҳаст ва имрӯз пода нарафтанд, чорворо алаф медиҳем. Рафтем. Рафтем, шинед. Так сказал, щенет, как будто я каждый день на ишака сажусь. Не, как будто дар Рейндж Ровер мешинед. Шинед, марамат шинедтон. А как, справа, слева? Фарқ надорад, чӣ хеле ки удобно бошад. Может, Намегаза, намезана? Нет, я его не боюсь. О, совершенно. А то я сейчас, да. Халачут кане? Вай халачу буд, ман ӯро фикр кардам ягон чӯи дигар. Садиться? Ага. А вот эти мешочки для чего? Для... Алаф. Для... Ой, стой. Ой, мамочка. Так, стойте. Так, а держаться? А, подождите, а держаться за кого? За него? Не, не, мана. Вот так? Бахридин. Мамочка, так. Это что, для чего это? Столько мне в руки. Подождите, не все сразу. Куда? А, подождите, как? Это руль? Да. А скорость где? Ну, поехали. Давай, мой хороший. Первая скорость. Чу? Так, давай, пошли. Нет, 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 ты не туда пошел. Нет, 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 дорогой мой, ты не туда, не туда. Сюда, сюда, сюда. Сюда, налево, налево. Так, еще налево. Сейчас он поест, подождите. Сейчас. Идем. Нет, я не могу, больно. А как его? А как его зовут? Пошли. Нет, нет. Ты мой хороший, давай сюда. Сюда, пошли. Ага. Ай. Ой. Подожди. Пошли, пошли. У-у-у. Стойте, стойте, стойте. Стойте, стойте, стойте. Стойте. Стой. Подождите. Это не... Подожди. Так, подожди, Бахридин. Это скорость, то есть руль. Руль. Подожди, а скорость где? Скорость надо, скорость пока надо, там чуканы. Ему, наверное, тяжело. Ох, там хера вазом, да? 65 килограмм. Мамочка, стой! Бахридин! Ты его не тащи, пожалуйста, подожди. Куда воду не надо вверх? Стой! Стой, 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 стой! Бахридин! Давайте мы сначала поднимемся, потом, а? Так он реально, он мне сейчас уронит. И все, крышка нашей передачи. Да. Есть какой-нибудь хар по это? По Вот вы зря говорите, этот парень так же весит, как и я. Парвина бисёр як дили бораҳм дорад ва мо нахостем ки вазни зиёдатиро ба души ин хар гузорем. Мо хостем ки рафта алафа гирифта аз адир алафа гирифта биёем, харо саворӣ накарда. Бале, да. Вазни зиёдатӣ намекунем дар ин гармӣ. Дидам он рост дига ба ин хари бечора рафтем. Хороший. Хари лоғар буда. Идем. Идем. Это как этот же есть? Кавказская пленница. Кавказская пленница. Идем, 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 мой хороший. Идем. Идем, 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 идем. Вместо того, чтобы ты меня нес, я тебя несу, видишь? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла. Я Нина, ты Шурик. Ой, ты мой хороший. Ой, подожди. Вот так, идем. Как надо говорить? Да? Бахши сеюми барнома тавре гуфтем бояд бо хар меомадем, алаф медаравидем ва барои чорвои хонагӣ мебурдем. Шурӯъ мекунем аз давидани алаф. Ба хирҷинҳои хар мегузорем, меравем. Окей? Малиш. Медонӣ, а? Да. Конечно. Как-то видела. Дар куҷо, дар телевизион дидаги ё ки пеш? Дар телевизор. Ин чолка нест ки қапидиш. Ман охи айвехаш қапида. Ман айвех. Ман айвех, вех, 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 окей? Ана, диди? О, интересно, все, поняла. Ай, ам удобно. Хадиш сразу кушода мешавад, да? Хоп. Мана. Мана, диди чӣ тоза шуд замин? О, отлично. Аҳа. Ай, боло ҳамин, рафтем. Ин қапидан дар курбу? Не, хай метавонем монем, фарқ надорад. Дар гармии 40 градус мо Парвинаро ба сари як баландӣ овардем, ки тамоми деҳа аз ин ҷо маълум аст. Да, природа очень красивая. Бисёр бисёр гирд, Парвинаҷон, бармадасте. А эту траву потом ин трава ки мехӯрад бад? Ира ҳозир гусалочара метиҳед. Шумо ин корро мекунед ҳар рӯза? Парвинаҷон, хамсо намекунед? Хамсо аз бех аст, на? Хоҷа? Так, ҳама раҷи кидианим бед. Эконом класс. У меня еще аллергия весенняя, Бахридинҷон. На цветение. Так что вдвойне сложно. А с беха, значит, с корня, да? Ага. Да, видал. Угу. Вот. Это все я. Фу, еще вот. Хурҷин медонӣ чия? Нет, хурҷин. Чӣ хе намедонӣ? Хурҷин? Да. Нет. Чӣ хе намедонӣ? Хурҷин аш чӣ? Чӣ хе хурҷина намедонӣ чия? Джин? Не, хурҷин. Хурджин. Честно, первый раз слышу. Что это? Не может быть. Якум бора хурҷин фаҳмидасти? Бале, хурджин. Чия хурҷин? Намедонам, честно. Э, биё, масхара накун. Серьезно? Что это? Ба хурджин мебарем. О, ба амира да хурҷин андохта мебарем. Хурҷин яъне чӣ? Андохта? Что? Аминора да хурҷин, аминора да хурҷин андохта мебарем ба хонара. А, хурджин мебарем. Значит, на чем-то. Куда-то положим. На хара. На ишака. Хурджин, что ли, это? Чего вы издеваетесь? Серьезно, хурҷин намедонӣ чия? Нет, нет, честное слово, первый раз слышу. Хурджин, что такое? Якум бора фаҳмидист хурҷин? Честное слово, искренне говорю. Хурджин. Хурҷин, на? Мгм. Алафоя гирифта ба хурджин монда мебарем, гусалаоба метием, ки авқот хӯранд. Так мана хурҷин болои хар ба истодагӣ. А, это мешок хурджин? Господи. Почему хурджин? Аярет. Держите, нет, ман худам. Акнун ба хурджин мебарем. Хайнро гирет, ақалам. Баҳриддинҷон. Майқая. Чин дам барои гусалача оба. Али, хоп. А! Нормально. Все, ба хурджин и Тарафондан накунӣ, маша дар тараф. Половина. Так. Ой, не бойся меня. Ты мой хороший, не бойся, не бойся. Чего не приклеил? Хурджин вас почему-то не при не при... Да легче его пакет взять. Вот так. Так. Это сюда. Так. Хурджин первый раз слышу. Вы меня заморочили. Бахридинджон. Так, ана, а ин тараф кутал нест уже. Метавонем ки хара сувор шуда равид, да? Куталаш чибо? Кутал, хурджин. Что за слова новые в моем лексиконе? Кутал намедонӣ? Нет, еще. Хурджин теперь знает. Вот это хурджин. Легче было як пакете тангем гирифтан, полный кардан и бурдан, чем вот это хурджин. Кутал еще новое слово. Кутал, нет. Кутал, мана куталча майда кар. Мана. Подъемча. Куталча. Ой, Бахридин, спасибо тебе, новых слов столько узнала. Не, кунамин этот куталча истат, харча худаш раҳ гардад, мо ҳам худамон раҳ мегардем. Иначе харча ба вас бинибад меғалтад. Пойдем? Идем, мой хороший, идем. Идем. Бечора хар. Чихабаров мират. Ой, не надо так сильно бить. Ты что? Ой, куталча мой упал, кстати. Стой. Стой. Я говорю, легче было тангем пакеты взять. Вот честно, что вы бедного ишака мучите? И себя мучите. Сейчас вот так сделаем. Вот так. Да, завяжем? Ой, подожди, мой хороший, подожди. Слушайте, давайте я сама понесу, а? Нормально, вот так, куталча. Все, пошли, Бахридин. Оставьте в покое бедного осла. Вот, нормально. 100 метров я, 100 метров ты. Все, норм, чё? Нормально. Никто не умер. Бахридин. Все, окей. Идем. Зря только бензин потратился. Бахридин. Ой, прикол. Бахридин, ты чё? Ой, Хабибджон Рахмат. Бахридин. Холаҷон, холаҷон мегум, хартон қувват накард, алафора худам овардам барои гусалачо. Ой, вы мои телята, какие хорошенькие, какие славные. Что я вам принесла? Сама на себе 3 километра. Они будут, да, кушать, Бахридин, интересно? Ну-ка. Давай, иди сюда. Гриша, Гриша? Гриша, какое у тебя имя? Гриша, иди сюда. Я дам тебе травки свежей. Гриша, иди сюда. Иди ко мне. Идем. Идем, Гриша. Худашон мехурана. Гриша, держи. Идем, на. На. Ну, они меня боятся. На. На, Гриша. Давай. О, молодец. Умница. Кайки хоет. Мебью мехурит. Ман хирджинакама гирифта боз меравам. Аз пушти кору бор. Хизмат, Бахридинҷон. Дӯстони бисёрам иззатманд, бахши сеюмам бо сарбаландӣ анҷом ёфт ва воқеан ҳам Парвинабону тавонист, ки аз масофаи 3-4 километр дур рафта барои ин гӯсолачаҳои зебо алаф гирифта биёрад бо заҳмати хеле зиёд ва аз дилсӯзӣ хеле зиёд, ҳатто нагузошт, ки хар азият кашад, азоб кашад. Алафҳоро худаш сали ҳалқан карда, ҳамон хириҷинро то ин хона омад. Бозам мегӯям, ки қоил кардӣ. Спасибо, Бахридинҷон, ташаккури қоил зиёд. Кардӣ, гап Раҳмат. нест. Ва акнун ин бахши сеюм буд, ду бахши дигари хеле ҷолиб моро интизор аст. То бахши чорум ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. Бета, чойи дӯстдоштаи ман. Бета чой, маззаи рӯҳбаландии шумо. Бахши чорум, албатта, чун ҳамешагӣ яке аз шартҳои асосии барнома аст. Мебинем, бо ана ҳамин дастони маникюр кардагӣ хеле зебоаш бояд таппа кунад. Мо Парвинаро ба ин холаи азиз месупорем ва холаи азиз фармон медиҳанд ва Парвина бошад, дар бахши чорум иҷро мекунад. Марҳамат. Аку умри мо ба хеле гузашта буд. Инам ҷакка. Тонистестама? Аҳа. Мгм. Ух ты! Во, вот это да. Раҳмат, ташаккур. Раҳмати калон, раҳмат. Мощный, да? Так, вроде раскопали уже, нормально. Об гирифтан дар кор и Баҳриддинҷон, ҳамхел об шапидан дар кор, а? Холаҷон, об мешапем, а, ҳамхел? Аҳа. Хоб. Не, мумкин не. Фақат ба дасти бе перчатки гуфтанд, мумкин. Аҳа. Аҳа. Аҳа, раҳмат. Ҳамхел вай кардан дар кор, а? Всё, прощай. Прощай, мой маникюр. Мгм. О. Так. Ана тапакоям ёд мегирем, а, холаҷон? Ҳамаи чи дар ин зиндагӣ понадобится, а? Дар кор аст, а? Ну, ощущение, как будто глину месишь. А. Ага. Раҳмат, ташаккур. Ёрдам додед, ёд додед. Акнун ман худам. Аммо одамое ки келон мекунанд ку, мисол ки ҳами гудакишино оварди, то ҳукми гудак. Ин мисол нишон метем та, то оста ҳами кор ёд мегири, даст Ёд. мекаши, мегири ту. Тамом, Ту майлаш. зиндагӣ мекунӣ, мегардӣ. Одамое ки мисол ки сафедор як умр меларзу ку, рашки келни хиштомуна анава. Фаҳмиди, агар гудак шава нишон теи ку, авай ӯ кор намекунад. Рост. Айби ҳаму мисол модро худо. Гапатон туғрӣ, холаҷон. Ҳазор раҳмат. Чӣ кунад, папа? Раҳмати калон. Аҳа. Вот такие вот делать? Кулулача кардан дар кор, а? Кулулача кардан дар кор. Аҳа. Аҳа. Калонтар парвина. Вот мегири, оста. Сейчас. Так. Сейчас. Сус буда, мама? Не, сус не. А, ҳамин боло ба кардан гирам, а? Ой, ой. Какая мудрая. Вот это я поняла. Классная вообще она. А, там что-то ползает. Не, не. Остался йод мегирам. Все. Да. Все, видите? Вот такая хуштоман, если будет еще мировая. А, Бахридин, эти ногти я сегодня уберу к чертовой матери под корень. Ладно, потом еще помою их, хорошо. Мерасем ба анҷоми бахши чорум. Дар бахши чорумам албатта 5 тапак Парвина кард. Холаҷон, баҳояш чӣ хел? 5 плюс қад классош. Раҳмат, ташаккур. Саломат бошем. Ин бахши чорум буд, мегузарем ба бахши панҷум, бахши ниҳоии барнома. Ой, как хорошо. Бахши навбатии барнома шурӯъ мешавад бо ҷӯшидани гов, ки албатта ин бахш яке аз бахшҳои асос аст ва дар тамоми барномаҳои мо ба унвони шаҳрӣ ин корро анҷом медиҳанд. Ва ин гусолачаи хурдака ки шумо мебинед, ин қадар зебоаку ширинак аст, дирӯз таваллуд шудааст ва номашро ҳамроҳи Парвина мо мегузорем. Чӣ ном гузорем? Это теленок? Ага. Если девочка, то Парвина, если мальчик, Бахридин. Не, и бача аст, лекин ягон номи зеботар монем намешавад? Ҷоник, может? Ҷоник? Варианты? Ҷоник? Ҷоник? Да? Джигарик, таки, такой джоник, да, зашли сразу, такой сладкий, хороший, да, такой прелесть, прелесть. Ну давай, джоник ты наш. Мама беспокоится. Ҷоник дирӯз таваллуд шудааст ва бори аввал берунро мебинад. Аз даруни оғил мо баровардем, камтар модараш беқарорӣ аст ва барои модараш Ҷоник фарзанди аввалин аст. Парвинаҷон шурӯъ мекунад ба ҷӯшидани гов. Она переживает, что я трогаю и ребенка ее. Иди сюда. Ой, такой шустрый, вообще не поймать. Сейчас. Сейчас, подождите, я привыкну, я первую. Все, это не я, это не я. Мне так нечестно, давайте параллельно. Меша, да, Хил? Просто вайда мешад накни шит хурдаш, дарафтем. О, так навозиш када шин охи ва танаш о за қап аввал сила кун. Парвина, ана бихе сила када шин остак. А, а. Рафтем, а. Рафтем, сила када хан рафтем. Ой! Молоко! Да, тихо, пожалуйста. Не бери мою. Джоник, ты классный, ты мне поди. А, не бери мою, это моя. Сах сах ҷуш Парвина. Ай бехаш ман ахеле қаб. Ҳа. Ман ахеле ҳама ҳама шака. Ба ҳама чилико. И гови нағз буда ҳичи нагуфтеста, диди? Бахридин, подержи хвост, пожалуйста. Бахридин, нормально. Нормальненько же. Коса? Да. Это нереально. Там столько нету. Джоник, ты такой... Оставь. Не, нормально, пусть он мне помогает, мне так спокойнее. Джоник, идем. А. Вы свободны? Все спокойно. Хороший. А. Джоник, подожди. Там нету, они пустые. Бахридин, вот одна полная. Ну вот так. Ага. Нормально же? Вот пила уже коса. Отлично. Норма. Ну оставь, бедный, пускай Джоник поест. Конечно. Джоник, будешь? Он так будет пить? Нет. Нет, да? Все? Well done. Дӯстони иззатманд, бори аввал буд говҷушӣ? Конечно, незаметно было? Нет. Нет? Так приятно. Ранги ки профессионал, говҷуши профессионал. Ранги ки дар ягон ферма як 5 сол собиқаи кори говҷушӣ доред. Приятно, приятно, Бахридинҷон. Если это так, правда. Дар ин бахшам баҳои 5 медиҳем ба Парвина. Лайку комментро фаромӯш накунед, ба канали мо бипайвандед ва беҳтарин барномаҳоро интизор бошед. Парвина Шукруллоева. Бета, чойи дӯстдоштаи ман. Бета чой, маззаи рӯҳбаландии шумо. Дӯстони иззатманд, инҷо мерасем ба анҷоми барномаи Universal Lady. Аввалин нашр дар соли 2021 бо иштироки Парвина Шукруллоева, як духтари хеле баннозу таннози Душанбе, ҳунарпешаи шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Арзи сипос мегӯем ба ин соҳибхона, марди нек, ба ин бонуи ин хонадон, ба ҳама хурду калони ин хонадон, оилаи Муродалиеву акаи Абдуалим, ки моро бисёр хуб пазироӣ карданд. Арзи сипос мегӯем. Ва Парвинаҷон, чӣ хел рӯҳия, чӣ хел? Ташаккур, Баҳриддинҷон. Аз аввал мехостам ташаккури зиёд гуфтан барои соҳибони хона. Спасибо огромное хозяевам дома за такое гостеприимство, барои меҳмондорӣ, меҳмондӯстӣ ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд шумо, Баҳриддинҷон. Чӣ хел, барнома маъқул шуд? Очень, мне очень понравилось, было все очень весело, здорово, динамично. Я надеюсь, что мы еще повторим. Спасибо большое тебе за твою фантазию, за твой труд. Спасибо огромное всем-всем ребятам, всей команде вашей. Я получила большое-большое удовольствие. Ҳатман ки дар соли 2021, агар ки дигар ҳунармандонро даъват кунем ва агар ҷамъбасти бисёр ботантанавӣ шавад, ҳатман ки ман фикр мекунам, ҳаводорони Парвина ҳамеша Парвинаро дастгирӣ мекунанд ва мехоҳанд, ки Парвина дар ин лоиҳа сазовори ҷои якум шавад дар соли 2021. Ташаккур. Инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. То дидорои нек, Худо нигаҳбони шумо. Моро ҳамроҳӣ кунед, барномаҳои беҳтарро дар канали мо, Пешсаф ТВ, тамошо кунед. То дидорои нек, худоҳофиз.